дар доираи чорабиниҳо бахшида ба иди наврӯзи фархондапай дар қаламрави шаҳру деҳотии Исфара тантанаҳои ҷашнӣ сурат мегирад, ки мардум бо рӯҳии идона ва шукргузорӣ аз суботу оромӣ дар ин чорабиниҳои наврӯзӣ иштирок менамоянд. Наврӯзи имсоларо сокинони ҷамоати деҳоти Чоркӯҳ бо эҳсоси баланди худшиносиву худогоҳӣ, гиромидошти суннатҳои неки аҷдодӣ ва азму ниятҳои созандаву ободонии ватани маҳбуб гарм истиқбол намуданд. Дар даромадгоҳи маҷмӯи варзишии деҳа, ки ба ҳайси идгоҳи асосӣ қарор дошт, намоиши дастранҷи ҳунармандони халқӣ, пазандагону қаннодон, расму оинаҳои наврӯзӣ ба маъризи тамошо гузошта шуда буданд. муассисаҳои томактабиву мактабӣ бошанд, иди гулҳову паррандаҳо оростанд, ки шукӯҳи ҷашни Наврӯзро ҷилои тоза бахшиданд. Дар Наврӯзгоҳи Чоркӯҳ раиси шаҳри Исфара Баҳоваддин Баҳодурзода ва муовини раиси вилояти Суғд Зоҳидзода Даврони Абдуқодир ҳозиринро бо фарорасии баҳори нав ва наврӯзи оламафрӯз сидқан шодбош гуфта, таманнои онро кард, ки бигузор соли нави аҷдодӣ нурро бар зулмот, некиро бар бадӣ, адолатро бар ҷаҳолат, зебогиро бар зиштӣ, ободиро бар харобӣ ва дӯстиро бар душманӣ пирӯз гардонад. Дар каломронии онҳо бо таъкиди барои тоҷикон азизу муқаддас ва гиромӣ будани ин ҷашни бостонӣ ба мардуми Чоркӯҳ таманниётҳои нектарин садо доданд. Воқеан Наврӯз, ки яке аз ҷашнҳои бузурги миллати мо маҳсуб меёбад, дорои таърихи кӯҳан буда, бо талошҳои пайвастаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, шукӯҳи пешинии он дубора эҳё гардид. Баъди пазируфта шудани Наврӯз ҳамчун ҷашни ҷаҳонӣ дар аксар кишварҳои олам, ин идро бо тамоми расму оин ва анъанаҳояш таҷлил мекунанд. Дар Тоҷикистон низ мардуми сарбаланди тоҷик бо оростани хони наврӯзӣ, ба маъраз гузоштани хӯроку хӯришҳои наврӯзӣ, пухтани суманак ва иҷрои дигар расму оинаҳои наврӯзӣ ин иди ниёгони худро дар сатҳи баланд қайд мекунанд. Бошандагони ҷамоати деҳотии Чоркӯҳ бо иҷрои расму оинаҳои хоси наврӯзӣ бори дигар собит намуданд, ки онҳо посдорандагони мероси ниёгони худ ҳастанд. ҳунарнамоии ҳофизони шинохтаи диёр ва барномаи зебову ҷолиби фарҳангӣ бозгояндаи суннату русуми неки наврӯзӣ ифтихормандии мардум аз соҳибистиқлолии мамлакат ва эҳсоси баланди ватандӯстию ватандорӣ зеббахши чорабинӣ гардид. Минбаъд дар идгоҳ бо иштироки беҳтарин паҳлавонон аз гӯшаву канори Исфара ва дигар шаҳру ноҳияҳо аз ҳама маъмултарин бозиҳои суннатии варзишӣ, мусобиқаи гӯштингирӣ сурат гирифта, ҳунарнамоии варзишгарон аҳли идгоҳро шод гардонид.